шуғли дӯстдоштаи Тоҳир Назаров ҷамъоварии мошинҳои қадимӣ аст. ӯ ба 40 мошини кӯҳнаи сохти шӯравӣ умри дубора бахшидааст. бархе аз мошинҳои ӯ 14 сентябр ба намоишгоҳи Ретрокарс ва Ретро Мюзик оварда шуданд. Аз соли 80-75 мошин ҷамъ кардастам. Козир адмиралай, козир лимузин, адмирал 30 год, лимузин 80 год, 80 сол. мо амёра мурдагиян умри дубора мебахшем. ҷамъоварии мошинҳои кӯҳан ва босозии онҳо барои Тоҳир кори сода нест. барои таҷҳизот гоҳо ба Москав парвоз мекунад. музеи Лужков медорам 3 магазинай. Ҳаминҷа запчастҳоро мехарам, мегирам, меорам соз мекунем. Адмирал камида $15,000 рафтаги. Оли это начало ещё не доделано. До конца накунем. Ози просто серокопия оригинал нашида. дар азнавсозии мошинҳои қадимӣ ба ӯ писаронаш кӯмак мекунанд. мошинҳои зебои ӯро барои истифода дар чорабиниҳо иҷора низ мегиранд. ширкатдори дигари намоиш аз шаҳри Истаравшан бо Волгаи газ 21 соли 68 омадааст. ин мошини Фозил Паҳлавон, падари бузургам ки ин кас бускаш будан, гӯштингир будан, паҳлавони ҳам бускашу ҳам гӯштингир будан. 164 кило вазн доштанд. Фозил Паҳлавони булдозир киличкашон, аспашон номаш Танка буд. бо ин мошин падари ҳоҷӣ Ҳусейнбой тамоми Узбекистон, Қазоқистон ва Қирғизистонро гашта Тоҷикистонро муаррифӣ кардааст. ман то ҳозир сӯршӯр гаштам. ман ин мошина намефурӯшам. таърихи айни мероси падарӣ. чӣ хел кард худомо анҷома утук мекунем мебинем. мошино теё кар истимагар ман ин дараҷа мебиём. агар мошине ки ҳурмат накунем дига ин оҳанпора ба додосиям. далер ҳамроҳ бо хонаводааш ба тамошои мошинҳои қадимӣ омадааст. мегӯяд намоишгоҳ барои кӯдакон ҷолиб аст. бисёр писанд омад. фазо чунин аст ки касро ба ёди гузашта мебарад. ин мошинҳо аз солҳо пеш то ҳол нигаҳ дошта шудаанд, мисле ки нав сохта шудаанд. зоҳиран кори пурзаҳмат вале пурарзиш аст. ташаккур ба соҳибони мошинҳо ки онҳоро дар чунин ҳолат нигоҳ доштаанд. Они так наблюдают за своими машинами. тамошои мошинҳои қадимӣ хотираҳои замони ҷавонии Панҷшанбеи Лалбековро дубора зинда мекунанд. ин барои мо як гӯем ки таърих ай. асоби на барои шахсиятое ки синни соли ман ай, шахсиятое ки солҳои шӯравӣ зиндагӣ кардагиянд, ин барои мо як хурсандӣ ай. ростша гӯям, мо омадам бо як илҳом гирифтам, як рӯи тоза гирифтам ки бо дар солҳои пештара рафта як сайр гашт кардам, як ёдоварӣ кардам. ман хурсандам. намоишгоҳи мусиқии Ретрокарс ва Ретро Мюзик дар душанбе бори 8 аст ки баргузор мешавад. шумораи мошинҳои кӯҳан тақрибан иваз намешаванд, вале теъдоди ҳаводорони мошинҳои кӯҳан бештар мешавад.